аз Русия ба куҷо ва бо кадом шарт мешавад парвоз кард? ҳукумати Русия меъёри дубора оғоз кардани парвозҳои байналмилалиро муайян кардааст. мувофиқи меъёри таъинкардаи ҳукумати Русия бо кишварҳое ки дар 14 шабонарӯзи охир ба ҳисоби миёна камтар аз 40 ҳолати бемории COVID-19 бар сари 100 000 аҳолӣ доранд, парвозҳои байналмилалиро боз мекунанд. Русия ҳамчунон сурати афзоиши сироятёбии шаҳрвандон ба COVID-19-ро ба инобат мегирад. ин камтар аз 1% дар як шабонарӯз бояд бошад. бинобар омори расмие ки мақомоти тандурустии Тоҷикистон эълон мекунанд, мизони сироятёбӣ ба COVID-19 дар кишвар аз ин ченак поёнтар аст. парвозҳои ҳавопаймоҳо миёни Тоҷикистону Русия аз 20 март инҷониб қатъ карда шудааст ва ин ҳолат бӯҳрони бесобиқаи нақлиётро ба вуҷуд овард. садҳо муҳоҷирони кории тоҷик дар Русия дармондаанд. Тоҷикистон барои бозгардонии шаҳрвандон парвозҳои чартерӣ ташкил кард, аммо он барои ҳамаи хоҳишмандон кофӣ нест. сафорати Тоҷикистон дар Русия рӯйхати ниёзмандонро тартиб додааст ва мувофиқи он ба мусофирон қабл аз ҳама ба афроди солхӯрда, беморон ва кормандони идораҳои давлатӣ, донишҷӯён билет фурӯхта мешавад. охири моҳи май мақомоти Тоҷикистон эълон карданд, ки парвозҳои чартерӣ ба Тоҷикистонро ба роҳ монданд ва шаҳрвандони ниёзмандро бо навбат ба ватан бармегардонанд. пас аз ин дар назди сафорат муҳоҷироне ки хоҳиши баргаштан ба ватанро доштанд ҷамъ омаданд. 2 ҳафта пеш онҳо эътироз карданд, ки сафорат дар рӯйхат онҳоеро ҷой додааст, ки дар асл ниёзманд нестанд. сафорат иддаои онҳоро рад мекунад ва мегӯяд, дар навбати аввал занони ҳомила ва маъюбонро ба ватан бармегардонанд. парвозҳои чартерӣ аз шаҳрҳои Русия ба Тоҷикистон идома дорад. аз рӯзи 20 июл ба баъд қарор аст аз шаҳрҳои Москав, Санкт-Петербург ва Краснодар ҳавопаймоҳои ширкати Tojikair ва Somon Air мусофиронро ба Тоҷикистон баргардонанд. зимнан аз 21 июл парвозҳои мунтазам миёни Душанбе ва шаҳри Дубай барқарор мешаванд. шарти асосии роҳ ёфтан ба ин парвозҳо маълумотнома дар бораи орӣ будан аз коронавирус аст, ки дар 96 соати охир ба мусофир дода шудааст.